ассалому алайкум дӯстони азиз ва мардуми ютуб подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 23 декабри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ 3-4 дона хона 165,000 сомона дорем бача азиз. 190,000 сомона дорем, 200,000 бола дорем бача. Хулоса хонаҳои арзон беҳад бисёр ай навор маъқултон мешавад. Баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки дорен дар WhatsApp барои реклама муроҷиат бикунен, рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. дар таги комментария нависен аз куҷо, аз кадом территорияҳо то чанд сомона, чанд сотиқ, чанд квадрат, чандум этаж дар кортон ай комментария кунен, худо хоҳад пешниҳодтон мекунем. дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен, хонаҳотонро видеонавор карда кунен, адресҳоро пурра нависта кунен. дар якчанд сайтҳо реклама мекунем, ҳаракат мекунем ки дар ҳамин кӯтоҳтарин муддат савдо карда фурӯхта батем. навора шурӯъ мекунем, лайкро агзонед, дар канал подписатсия кунен, видеоро бо диққат тамошо кунед. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагӣ ай биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегзорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед. Силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсия мекунем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пур ба ширкати Акаи Нозим занг бизанен, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, пряма Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восӣ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаралти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. 165,000 сомон квартира бача азиз. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, кӯчаи Исмоили Сомонӣ дар 7 этаж қарор дорад. як ҳуҷрагаи 30 метри квадратӣ бо ремонти замонави фасон кардагӣ. мега 165 та мегем, бо савдош мекунем. марҳамат бачаҳо, одамое ки сумотон камтарак ҳастай, квадрати майда бо нархи дастрас. ду рақами WhatsApp рӯи экрани шумо аз номи канали Саудо ТВ занг занен. обсвет доимӣ, беморхона, мактаб, садик, аптека наздик, ремонт кардагӣ фасон. фақат шахсиятҳои серьёзни, одамое ки эҳтиёҷ ба хонаи арзон дорен, метавонен ба дили пур муроҷиат бикунен. бигӯен ки Саудо ТВ салом расон. тамом ака хизмат мекуна. далчи ака хати ду WhatsApp да занг зада маслиҳат карда бигиренш. дӯстон, мегзарем ба дуюмин эълони рӯза. эълони дӯстона. нигоҳ кунед бачаҳо. хонаи иҷора дар Душанбе, дар ноҳияи Сино, маҳаллаи хоб Мехкалон мега, пушти заправкаи Кафидагӣ. 3 ҳуҷрага, 3,5 сомон моҳона аренда. иҷора пулӣ ҳар як моҳ 3,5 сомонӣ. хона дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Мехкалон. 50 бо ремонти замонавӣ, беҳтарин шароит барои иҷора қабул кардан. нафарое ки аз ҳамин тарафҳо квартира хоҳиш карден, мисол ин ҳамин шахсият хати муроҷиат кунем бача азиз, иншоалло бо муомила мекунем, агонсон бо мегзара. обсвет доимӣ ҳастай. хуб нашуд масъалаи шароитҳои зиндагӣ ҳама муҳайё кардагӣ, метавонем бигиренда аренда платара зиндагӣ кунем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. бачаҳко ҳамин хона гарени арзонай, соҳибхона дар сум дар корай, савдош мекунад. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, дар 9 километр деҳаи Болошаҳр. 5 хонага, масоҳати 3 сотиқ замин. 490,000 сомон нархаш. рақамҳои дастӣ рӯи экрани шумо. ҳуҷҷат, нақшаи лоиҳа, қарор ҳамаш ҳастай. хулоса харидор боша, агар пули документоша як тараф мекунем, мақсад ки минус мекунан. хуб 9 километр дар
аманал деҳаи болошаҳр мега, аз аманал ба мошин мега 4 минут раҳ то хонара. 5 дар хона, кухни, ҳамом, ошхона, оғилхона, 3 сотиқ замин, нарх 490,000 нарх, боз муомилаи соз дорам. ина беҳтарин шароит барои зиндагӣ кардан ва нархи дастрасӣ. хеле нархҳо бачаҳо редка мешавад. ин территория ки мисол обудай ёфтанаш камтар мушкил бачаҳо азиз. ҳозир ҳамин квартираи ҳамин 35-40 квадрат 450-500,000 мега. анаи хонаи назди ҳавлигие ки масоати 3 сотиқ дораву дорои 5 ҳуҷра. ина занг зарем бигем ки мо аз канали Савдо ТВ тамошо кардем. иншоалло соҳибхона аз сум дар кор ба ҳамон хотир арзон мондан ки коршон ҳал шавад, камбуд ҳал шавад. далниши маълумот рақамҳои дастии рӯи экрани шумо аз мо занг зарем. ин ҳам масоати хона. гирдаш маҳкам, дарахтони мадианда дора, ҳавли стяжка кардагӣ, ремонтҳои фасон замонавӣ кардагӣ, қонуну қоидаш қатъӣ кадом метавонед ки эҳтиёҷ ба ҳамин хонаҳо доред, ина марамат қабулш кунед. дӯстон лайкотона гузоред, дар канал подписатсия кунед, хонаҳотона видео кароги рафта худмон аз пеш навор мекунем, ҳамин хеле фурӯшта мегзорем, кортона ҳал мекунем бачаҳо азиз. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар 9 этаж ки масоати 61 метри квадратияи дар гардиши Ленинград қарор дорад. дар гардиши Ленинград назди масҷиди Сангин мега, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, сена 290,000 сомон, 61 квадрат дар ҳолати коробка, фурӯшӣ дар Ленинград фабрика назди масҷиди Панҷвақта. масоатш бачаҳо 61 квадратай. хоб духонага дар 9 ошёна. боз далниши маълумотша бигиред. ҳамира агар сехонага ҳам кунем ба фикр мешавад, барое ки аз ози ҳам 45 квадрат духонагаи фасон гирсан, аз 61 квадрат бо далши хитон фикр кунед, ягон проект фасон хати далши кор кунем бача. 290 та муомилаи соз дора. ина медонам. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира масоати 64 квадрат 200,000 сомон. диде нарха бо нагем ки Савдо ТВ намонди. Пос энергетик назди пос энергетик дасай шаҳри Норак 200,000 сомон дар ҳамин дом қарор дорад. ҳай бо ҳамроҳи соҳибмулк чахчах кунен, мигем ки далши суратоша видеоша роитон куна. ҳамин қад сурат мақсад будааст, мо ҳам ки қабул кардем, пешниҳодтон кардем. ватсап ахири 3102 аз мо занг занед. сена 200,000 муомила дорад. 64 квадрат 4 этаж духонагаи фасон замонавӣ. далши занг зада чахчах кунем бача азиз. хонаҳо чӣ хеле бачо наворо маъқул шид ё ки нашид. ҳаст ягон хонае ки мисол ба таби дил томошо ки ҳаст, мисол хонае ки маъқул томошо ки нашид. мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоати 6 сотиқ замин, дорои 2 ҳуҷра. ана ҳамин хона бачаҳо нигоҳ кунед. чӣ хел фасон проекти зур хати. қисми дохили хонаҳо ремонтҳои фасон кардагӣ дар навканди шаҳри Кулуб қарор дорад бачаҳо азиз. 230,000 сомон арзиши хона муомила дорад. ҳавли 6 сотиқ, духона калидор, хоб як кухни, ҳамом, ҷойгиштагай. хона дар навкан астаи дар наздикии мактаби 43. хулоса наздик ба мактаби 43 бачаст. далниши маълумот тариқи рақамҳои ватсап ахираш 8794 аз номи Савдо ТВ метонен муроҷиат бикунен. ин ҳамин проекти фасон ҳавли стяжка гирдаш маҳкам. хулоса одамое ки эҳтиёҷ ба хонаи арзон дорем, марамат занг занед 230,000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ як сотиха 2 ҳуҷрага дар 3 этаж. хоб 1 сотиқ замин доштааст, 3 этажда будаастай, 2 ҳуҷрага 160,000 сомон дар Кулписта шаҳри Душанбе. фурӯшӣ дар Душанбе маҳаллаи Кулписта. хонаи хоб 2 ҳуҷрага кухни ҳамом дора. хоб канализатсия ҳастай.
5 минута раҳ ба ваданасос 160,000 сомон боз муомила карда мешавад. далши маълумот тариқи рақамҳои WhatsApp ахириш 2390 занг занед бача азиз. одамое ки ба хонаи арзон эҳтиёҷ доранд ина марамад 160 муомила доранд. ремонтош баъд нест фасон замонавӣ кардагӣ. хо фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир мужаке одамои серьёзни занг занед. мисол беҳуда нороҳат шуна кунед. ами суми тайёр дорен. ина марамад дар сеюм этаж ду ҳуҷрага 160,000 сомон 1 сотиқ масоат обши Кулписа дар Душанбе занг занед. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоати 3 сотиқ замин дорои 3 ҳуҷра дар шаҳри Кулоб 165,000 нарх, кӯчаи Хатироҳ хонаи 134 мега 165 та муомила дорад. ассалому алайкум бародар азиз. хона ремонти миёна бад нестай. 3 дар хона 1-4-3 2 тайга 3-3 аловхона ҳамом ҳоҷатхона. хуб заминаш хулоса 3 сотиқ 3,2 сотиқ замин дорад. дута ов ҳастай. як рӯз баъд мақсад соатакӣ меоянд. битонош ҳамаш арматур мисол ба арматур рехтагиай хулоса ки зашта дура фурӯхта мешавад. 165 та муомила дура. серьёзни харидоро аз номи Саудо ТВ муроҷиат кунед. инами хонаи мо инами гирдаш маҳкамак савдо мешавад. ва дӯстон мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 170,000 сомон нархаш. як ҳуҷрага квартира дар 8 ошиёна масоати 43 метри квадратӣ дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода Регада қарор дорад. 170 та муомилаш қатӣ. фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода 4 микрорайон доми 8 этажа хона дар 8 этаж дар наздикии хона боғи Ғалаба, Кохи Нур, Садиқ, мактаби 75, бассейн. хона дар беҳтарин ҷой қарор дорад. харидори аниқ бошад занг занед мондагӣ маълумотша мефаҳмона рақамҳои 67 63 WhatsApp-и ахири соҳибмулк. хона дар ҳолати коробка мега 170 та муомилаи соз дорад. хеле нархҳо бачаҳо ред каред ки башава. ҳамин шахсиятҳои серьёзни одамое ки мисол эҳтиёҷ ба хонаи арзон доранд ҳамон нафарро занг занед. писончен аз думи канали мо ки занг занед худохоҳад бо ягончун муомилатон мекунад бача азиз. ина марамад рақамҳои WhatsApp-да муроҷиат бикунед. дӯстон мегзарем ба ахирон квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду ҳуҷрага квартира дар 5 этаж масоати 45 метри квадратӣ дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода 190,000 сомон нархаш. 45 квадрата 5 этаж 190 та рақамҳои дасти ахириш 99 98 метонен муроҷиат бикунед бача азиз. 45 квадрат ду хонага дар ҳолати коробка. дӯстони имрӯза навори мо ҷанбаси чизе ки ёфтем, рӯӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша ҳаракат кан навортон кардем. далши маълумот оиди ҳар як хона рақамҳои дастӣ WhatsApp-и соҳибмулко хати чахчах кунен. хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника чизе ки дорен дар WhatsApp мо рӯӣ кунен. рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. WhatsApp рӯи экраниш бо ахириш 99 97 барои қабули реклама. дӯстон лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. хонаҳотона, заминотона видео карои кун адресора пура нависора кунен. мо реклама